ҷаласаи навбатии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷандро раиси маркази вилоят Маъруф Муҳаммадзода оғоз намуда сараввал аз паёми навбатии сарвари давлат ки санаи 26 декабри соли гузашта баргузор гардида буд ёдовар шуда қайд намуд ки ҳар нафар бояд барои пешрафту муаррифии ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ ва зиндагии осоиштаи сокинону меҳмонон саҳмгузор бошаду тарғибгари сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ҳар нуқтаи қайд кардаашон роҳнамо барои ҳамаи мо мебошад. Баъдан муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода ба ҷамъомадагон доир ба фаъолияту бурдубохти соҳаҳои мухталифи шаҳри Хуҷанд дар соли 2019 маълумот дод. дар давраи ҳисоботӣ аз тарафи шабакаҳои барқи шаҳр ба миқдори 554 миллиону 700 ҳазор киловатт-соат нерӯи барқ интиқол карда шуд. маблағи пардохти умумии он 160 миллиону 300 ҳазор сомонӣ ё 100%, аз ҷумла аз тарафи аҳолӣ 69 миллиону 900 ҳазор сомонӣ ё худ 100% аз дарнӯро ташкил менамояд. бақияи қарзи истифодаи қувваи барқ дар санаи 1 январи соли 2020 24 миллиону 700 ҳазор сомониро ташкил дода, аз он 22 миллиону 400 ҳазор сомонӣ маблағи истифодаи моҳи декабри соли 2019 ба ҳисоб рафта. аз маълумотҳои пешкаш намуда муайян гардид ки қисме аз корхонаҳои истеҳсолии маркази вилоят ҳаҷми истеҳсолотро зиёд намуданду шумораи ҷойи корӣ бештар шудааст ва айни замон талабот ба маҳсулотҳои истеҳсолшудаи корхонаҳои истеҳсолии шаҳри Хуҷанд на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон балки дар хориҷ низ талаботи худро дорад. мутаассифона қисме аз ширкату корхонаҳо новбаста аз имконияту шароитҳои дошта ба миқдори муайян фаъолият накардан ё бо сабабҳои гуногун баста шуданд. аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ширкати кӯҳи саноатии Тоҷикистону Хитой ба маблағи 325 миллиону 80 ҳазор сомонӣ кам шудани ҳаҷми муомилоти хариду фурӯши ширкатҳои калони ҷамъиятҳои дорои масъулияташон маҳдуди Роҳи Солон, Шоҳкар ва Пеш, Интергрупп Сагдиана, Мирзо Абдулло 2014 ва ба маблағи умумии 29 миллиону 600 ҳазор сомонӣ кам маҳсулот истеҳсол намудани ҷамъиятҳои дорои масъулияташон маҳдуди ҷавонӣ, сатм ва дилписар буҷети умумии шаҳр пурра таъмин нагардидааст. маорифу тандурустӣ бошад дар соли рафта бештар ба натиҷаҳои назаррас ноил гаштанд. иштироки хонандагон дар олимпиадаҳои вилоятии ҷумҳуриявӣ ба хориҷи кишвар аз он дарак медиҳад ки падару модарон вобаста ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд бештар ҳис карда мешавад ва ҳамкории зич бо муассисаҳои таълимӣ доранд. ба дастовардҳо нигоҳ накарда мутаассифона камбудиҳо низ дар бахши маориф дида мешавад ки маъмурияти муассисаҳои таълимӣ роҳбарони синф падару модар нозирони тартиботи ҷамъиятиро зарур аст ва ҳатмист ҳамкориро бештар намуда ҳамарӯза аз рафтору саводнокии шогирдон ё фарзандон огаҳ бошанд. 26 нафар кӯдакон барои офиятгардонӣ ба муассисаи давлатии маркази солимгардонии норасоӣ ва ҳифзи кӯдакони шаҳри Хуҷанд ҷойгир карда шуданд ки ба ин ноболиғон кӯмакҳои равонӣ, иҷтимоӣ ва ҳуқуқӣ расонида шуда истодааст. инчунин дар ин давра 47 нафар кӯдакон ба фарзандхонӣ қабул карда шуданд ки аз ин шумора 27 нафарашон аз муассисаи давлатии маркази дастгирии оила ва кӯдаки шаҳри Хуҷанд мебошанд. дар бахши тандурустӣ бошад дар маркази вилояти Суғд соли рафта чанд марказҳои хизматрасонии тиббии хусусӣ ба кор шурӯъ карданд ки имконият медиҳад дар бозори рақобат фаъолият ва хизматрасонӣ беҳтар шаваду ҳам ташхисгузарӣ бо таҷҳизотҳои тиббии муосир арзонтар шавад. новобаста аз ин муовини раиси шаҳр гуфт ки мутаассифона фаъолияти бархе аз марказҳои саломативу беморхонаҳо нигаронкунанда мебошанд ки айни замон барои ҳалли мушкилиҳои муассисаҳои тиббии давлатии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд корбарӣ карда истоданд. дар соли 2019 бемории вируси норасогии масъулияти одам ва бемории пайдошудаи норасогии масъулият дар шаҳр ҳамагӣ 51 нафар дарёфт карда шуд. дар муассисаи давлатии маркази мубориза бар зидди бемориҳои сили шаҳри Хуҷанд дар соли 2019 ҳамагӣ 287 нафар бемор ба қайд меистад ки аз онҳо 78 нафар беморони ғайри шушт ҳисобида мешаванд.
ҳамчунин гуфта шуд ки дар соли рафта дар ҳудуди шаҳри хуҷанд бахшида ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохтмони якчанд иншоотҳои ҷашнӣ босуръат идома дорад ки ҳамарӯза маъмурияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд назорат мекунанд. дар баробари ин барои ободу зебо гардонидани маркази вилоят кабудизоркунӣ кӯчаву хиёбонҳо кушодани маконҳои истироҳативу сайру гашти сокинону меҳмонон оғоз гардида қисман ба анҷом расонида шудааст. муовини раиси вилояти суғд Анвар Яқубӣ дар навбати худ ҳукумати шаҳри хуҷанд роҳбарони корхонаву идораҳову муассисаҳо ва раисони маҳалҳои маркази вилоятро водор намуд ки барои баланд бардоштани маърифати шаҳрвандӣ, фаъолияти корхонаҳои истеҳсоливу хизматрасонии иҷтимоӣ ва иҷрои саривақтии дархосту пешниҳодҳо ва таъмини осудагиву осоиштагии меҳмонону сокинони шаҳри хуҷанд бештар аҳамият диҳанд. Маъруф Муҳаммадзода раиси шаҳри хуҷанд дар навбати худ ки бо роҳбарони зерсохторҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд саволу ҷавоб намуд, гуфт ки новбаста аз дастоварду пешравиҳо ҳанӯз ҳам дар бахшҳои гуногуни фаъолият камбудиҳо вуҷуд доранд. дар анҷом аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд ба раисони маҳалҳои шаҳри хуҷанд ки дар озмуни маҳаллаи беҳтарин иштирок намуданд тоҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. Қудраттулло Раҳматуллоев, Нодирин Асимзод, Паёми рӯз.